аввалин шиносии ман бо ҳамсарам Сабрина дар ҷое ки ман кор мекардам барбершоп. аввал хел шуд хаяку шаҳри мо майда ҳама якдигара ҳам хел як дидан қатӣ мешиносад. ман якчанд маротиба ҳамон ҷиҳанҳои худма ҷои кори Абдулло бурда будам шавҳарам. ҳам вақто ки медонист ки қисмати хел мешавад мебурдам сарошона пас мекардам мешинохтам медонистам ки коргари ҳамон кошона ҳаст. аҳамият медодам ба зери хели чашмаш нигоҳ мекард худе ки ягон ҳиссиёт дошт нисбати ман. баъдан дар чанд чорабиниҳо медидам, баъзан вақт дар ягон маркази савдоҳо медидам. куҷое мерафтам охирон вақтҳо ҳамин пешаи тӯи мо хеш шуда буд ки куҷое мерафтам аз пешам мебаромад. салому алейкум хубе нағзен намедарон як пиёла чой кунам як шинем раҳмат ман аз паси корои худам ваям ҳамин қати рафиқош зуд меовард ҷиҳаноша баъзан вақт шӯхиҳо ҳам мекард ҳамихе ва мо ҳамсӯҳбат шудем дӯст шудем наздиктар шудем бисёр кушодашавии тарабхонаҳо ё ин ки дар кино як маротиба дида будамша пандемия ҳамин карантино сабаб шуду ман дар хона кор мекардам оиламам тӯи маъракаҳош ба назарам камтар буд ҳамон вақт. чун дар ҳама ҷо ман мегӯям сабаби наздик шудани мо ин пандемия шудагия як бисёриҳо дар шояд пандемия чӣ оварду лекин ба мо хушбахтӣ овард ба ману Абдулло чунки камтар вақти холигӣ зиёд доштем ва ҳамин ваям дар хона мизоҷоша дар хона қабул мекард манам кором камтар суст буд дар хона ҳамарӯза фақат эфир мекардем дар эфир мардум дар хона зиқ нашавад ҳар гуна эфирҳои батл мегузарондем баъд аз ҳисоби бекорӣ ҳамин як вақт дар як сторисам ҷавоб доду манам баргашта ҷавоб додам одаме ки мо хе салому алейк будем як шӯхӣ кард мана бо либоси арӯсӣ дид ман як фотосессия гузарондагӣ будам диду комплимент кард мабодо ба модари шумо домод дар кор нест манам ҷавоб додам ки дар кор баъдан ҳамин хел якду ҷумла навишту бо гум шуд баъди як ҳафта буд 5 рӯз пас пайдо шуду ба ман шӯхӣ карда гуфтам ман ҳамун пироҳани арӯсӣ қатъи интизорам куҷо шудӣ ба хандид ҳамин хел дига гапҳомо часпид якчанд вақт мо шояд якчанд моҳ тариқи фақат паёмак гап задагем. баъзе вақт менавист ки салом алло куҷо шудӣ гум шудӣ гуфта ҳамин хел менавист ростӣ аз суханову рафтору муомилаҳош дили манам зиёдтар гарм шуду баъд як рӯз дидам ки дар сторис мондай ки либоси арӯсӣ фата ба бар кардааст ба ман навистам ки салом духтараки хушрӯ ба модаратон домод дар кор нест дар ҷавоб навист ки албатта дар кор аст чунин домоди зебо баъд гуфтам ба ман ханда равон кардаму раҳмат хай гуфтам иншоалло худо розӣ бошад гуфта ҳамин хел суҳбат мекардем баъдан бо якчанд рӯз нанавистам бо навист алло куҷо шудӣ и домод гурехт гуфта ҳамин хел навистам баъд чанд боро даъват кард барои вохӯрӣ бо нашуд ман корам зиёд буд бо як чида ман малол шудам ҳоли якдигара надида як дугонам гуфт ки ман ин нафарро мешиносам мана рашкам омадак як дугонаш ба ман навистааст ки ҷои кори шумо дар куҷо аст ҳамихе смсо навишта буд ман ҷавоб дода будам ки суроғаи мо ҳамин рақамҳои телефон ҳамин барои запис кардам хулас мо дар суҳбатҳои мо дар бораи кору фаъолиятмон буд ҳисоби ки ҳамчун мизоҷ ман ва ёро қабул карда гап задагем аввай ҳамроҳи ҳамсари ман ҳамун бегоҳе ки мо бо рафиқом шитагем ваям бо ҳамсари ман шитагӣ будем баъд хулас савол мега ки ман бо як бача шинос шудам фардо вохӯрӣ дорем ва мега кани расмашро ябор бинам ки бошад вай расм мара нишон метиҳад мега ин писар қатъи ман гап задагия ҳамуда димоғаш месӯзад қаҳр мекунад аку хафа мешавад ки ин бача ҳамроҳи дугонаи ман ё ки дӯсти ман суҳбат мекардааст гуфта отказ кардам яъне рад кардам вохӯриро ҳамин хел шуд ки баъди чанд моҳ баъд хулоса мо вохӯрдем лекин ҳамун як кум вохӯрдагии мо чӣ шуда ҳамин хел вохӯрие буд ки баъди вай
ман дигар нигоҳ кардам нисбати вай, мисол меҳру муҳаббатам нисбати вай дигар шуд, аз шинос ба дигар вай гузашту, вайам ҳамон хеле мо баъди як вохӯрдан мо аллакай дар 5 дақиқа пас занг мезад, хубӣ нағзи расиди дар хонатон хуб, ё ки чӣ хел ҳама нағз, саҳар мешуд, шаб мешуд, пешаи хоб шаби хуш, саҳар субҳ бахайр, ҳамин хел баъд одат кардем. Баъд ҳар рӯз чанд рӯз пас аввал во мехӯрдем, баъдан ҳамарӯза шуд. оқибат баъд ҳамин хел баъд дар давоми 1 сол тӯй кардем, тамошо кардем. баъд бисёр муомилаҳои нек шадидам, эҳтироми зиёд мекард нисбати ман. ҳамин чизо шояд садди роҳ шуду. ҳардумон шуд. Ман интизор вай албатта духтарам вақт интизор мешавад ки аз тарафи мард бояд вай бошад ҳаракат. Ман интизор мештам ва вақте менависи дарҳол ҷавоб мегардондам, фикр мекунам ҳамин хеле буда. мо бо ҳам наздик шудем, дӯст доштем якдигарро. нисбати ҳамсарам як ҳиссиёте пайдо кардам ки ростӣ дар фикрам гапи на ягон нафарои гирдуваное ки буданд. ман ҳамин қадарашро барои худам фаҳмидам ки барои ман дар зиндагӣ марде ки ҷиддӣ бошад, нияти зиндагӣ кардан дошта бошад. ростӣ гап будану гуфти шумо нафарое ки мехостанд ба ман гулдаста рӯй кунанд, шинос шаванд, вале шояд барои чӣ гӯям шӯҳратам, шояд барои як ҳаводор буданашон, вале намедонам шояд худи шавҳарам ба шумо гуфта бошад, нагуфта бошад, вай аввал худамро интихоб кард, баъдан шӯҳрату дигарашро, яъне бидуни ин чизо вай маро қабул кард. ҳамин хислатам ба ӯ хуш омаду вай маро аз рӯи хислатам интихоб кард. ва вақте мо аввал суҳбат мекардем, ҳеҷ дар фикри манам набуд, дар фикри ваям ба фикрам набуд ки оянда мо ҳам хеле якҷоя мешавем. Якум маротибае ки мо вохӯрдем, нисбати ман дидам ки фикру андешаҳош дигар аст. На ба мақсаде ки қатъи манам хеле вақти худро гузаронад. Дидам ки ҷиддӣ аст, сиёсат дорад. барои ман ҳамин гуна мард дар кор буд ки сиёсат дошта бошад. барои марди заиф қатъи мо рост намегирад. чунки ман худам ҳамин вақт кор карда омадагӣ худам мисли мард шудагӣ будам. барои ҳамин марди ҷиддӣ ки нами аввал вай бошад баъд ман. ҳеҷ вақт ҳавову ҳаваси марди сарватманд, ҳавову ҳаваси марде ки хай шояд фақат мехостам ки мард маро дӯст дорад. ҳатто нафароне ки зиндагӣ кардагиян аммо таҷриба доранд, мегӯянд ки зан агар мардро дӯст дорад, мард занро не, зан хушбахт шуда наметавонад. ва вақте мард занро дӯст дошт, ва албатта ки хушбахт мешавад зан. ва вақте ки мо суҳбат мекардем, ошиқӣ мекардем, рашкоша медидам, мефаҳмидам ки дар ҳақиқат дӯст медорад, вай рашк аз ҳисоби дӯстдорӣ пайдо мешавад. ягон маротиба ман тӯҳфа накарда будам ҳамсарамда. баъдан пеш аз тӯям 5 декабр ки зодрӯзи ман аст, ҳамсарам маро табрик кард. ба корхонаам омада тӯҳфа гирифта оварда табрик кард маро ки ба зодрӯз гуфта табрик гуфта ҳамхе омада буд. ростӣ гап то гирифтана то тӯямона ягон тӯҳфа намекард. як бор ҳамихел шуд ки мо дар дохили мошин суҳбат доштем, баъд дӯстои худамон ҳамхел шӯхӣ кардан, моя хостанд ки ваймона халал расонанд, суҳбатҳои моро халал расонанд. як гулфурӯша равон кардан, гуфтанд рав ғам тешона. дар уҷа бахтовари ҷамшед, ба назарам баҳриддинам буд, ҳамин дӯстои зиёд якҷоя шиштем, хӯроки шом хӯрдему. бахтоваршон ҳамунҷа як писарбачае ки гул мефурӯхт, ҳамин як хавза гули садбарг дар дасташ буд, ҳама назди ман равон кардан. омаду баъд гуфт ки ака гул намехарӣ янгада? ман гуфтам не раҳмат рав. ки гуфт якта гул намехарӣ, ин қадар духтари хушлӯа изо намекашӣ, янгада як гул намехарӣ? абдулла аввал гуфт ки не намехарам, ва гуфт ки наход апамда ҳамин як гула дареғ дорӣ нахарӣ. ҳамихе гуфт гапш мада чӣ хеле расид ки ман гуфтам ҳамашате, ҳамаам қавзаи гулоша гирифта дасташда додаму баъд рафтем. ҳамин аввалин тӯҳфаи мо гул буд. инам ягон моҳ пеш аз тӯймон буд ки мо ҳам ошиқии зиёд накардем. ҳамин
дӯстӣ мекардем, шиносоӣ доштему як моҳи охирда сари мақсад омадему ҳисобе ки ҳамин шуд. Баъд аз вай баъд тӯҳфаҳо хеле зиёд шудан, пасай туй буд. ваам бо барқасд нархи гулҳоя қимат гуфт. Дигар вай дар пеши ман чӣ нашавам гуфта ҳамаи аму гулҳора ба он нархи қимат харид. ҳаму гӯё маҷбурӣ тӯҳфа кард. баъде ки қай туй кардем наха баъзан вақт тӯҳфаҳоша дар саҳифа мегузорам, мебинед не ҳозир нағз ҳар ҳафта мегӯям меҳр дар чашм аст. вақте ки мо суҳбат мекардем тариқи паёмак вай он қадар чӣ набуд, моя наздик накарда буд. ва он вақте ки вохӯрдем баъди шояд як ду-се маротиба вохӯрдем, аллакай ман одат кардам. рӯзе мешуд ки вай кор дошт, наметонест бо ман вохӯрда, мисоли гап дар хона ягон кор дошт ё ки бо рафиқонаш мешиш вомехӯрд, ёд мекардам, зиқ мешудам. бароям аҷиб буд ки ба чӣ кор машғул аст, шояд ҳамроҳашон бо ягон духтар бошад, ягон каси дигар. ҳамихе манам оҳиста оҳиста фикр кардам ки нисбати вай меҳрам зиёд шудааст, рашкамам ҳамчунин. баъд аз оиладор шуданамонам ягон маротибае ки гапҳои зиёдатӣ дар ҳамин ҷомеа барои ҳама зиёд аст, ҳамин суханҳои қабеҳ, аз ҳисобе ки ман баъзе чизо нороҳат мекард, рашк мекардам, аввали зиндагӣ хуб омӯхтагӣ набудам. ҳамсарамро дилам кушоду равшан гӯем ба як нафар зиндагӣ мекунӣ тӯли чанд сол, дар боварӣ ки то ҷо шуданаша рашк мекунӣ, ҳамин 100% ҳаракат мекунам ки ба таби дили падар, модар, зан, фарзанд рост, тоза, ростгӯ, ростқавл бошам. рашки ман медонед чӣ хеле аст пинҳонӣ аст. ман рашки мард зиёдтар аст фикр мекунам, аз шавҳарам зиёдтар аст. манам рашк мекунаму ман ба ҷои кор мекунам да, ба воситаи дигар коро мепурсам, месанҷам, амхел. баъзан вақтое ҳаст ки ҳамсарам рашк мекунанд. ман мебинам ҳамин ба наздикӣ дар Дубай будем, як рафиқам як-ду шӯхиҳо кард, ростӣ камтар бачаи шӯхе, як-ду шӯхӣ кард ки мо ҳамроҳи Абдулло як план дорем, шумо бурда хонада мемонем, як-ду одам қатъи вохӯрӣ дорем, гуфта хандид, тарафи ман наздик кард гӯша, дар гӯшам ҳамихе шӯхӣ карда як чӣ гуфт, вай дилаш дур рафт, ҳамида рашкша нишон дод, сахт нишон дод. қариб ки як рӯз дар онҷа қарӣ кард қатъи ман. ман рашка мекунам то доираи даркориш, на ин ки вай дар байни мардако шишт хест масъалаи ҳамкорӣ қатъи бошад. агар барои мисол як масъалаи корӣ ки вай танҳо ҳеҷ гоҳ намеравад, ман аввали зиндагӣ вайда иҷозат надодум ки танҳо як ҷо рав. албатта ки ягон шогирд ягон духтаракое ҳаста ки ҳамроҳаш мераванд, албатта рашк пайдо мешуд, лекин баъдан оҳиста оҳиста ба ҳамин чиз омӯхта шудан гирифтаму хай аиҷа иснаш уже баъд аз туй ки иҷозат надодум барои кино да нақш офаридан, баъд дар ролику дар ҳар чизое ки рекламое ки или мақсад ё ин ки ҳамроҳӣ ман мегузарад аммо навор, ё ин ки худаш танҳо мегузарад. марди бегона набояд бошад, чунки барои вай иҷозат надодум ин чиза. ҳисоби рашк мешавам ин чиза. ман имтиҳон то гирифтана то туямона мекардам, рости гап шуда буд. як вақтам аз як саҳифаи ба ҷои кушодаму навиштам, ҷавоб дод. баъд санҷидам ҳамихел, бо як бори дигар телефонаша кофта будам, худаш то ҳозир дарак надорад. кофта будам, дида будам ҷо чанд духтарака номошон буд. хане шукр ҳозир баъди то ин чизамаш бартараф шуд, неси хеле ҳолато. худо нишонад я ба деҳа ё ба Америка мекӯчем. акнун ба хотири зиндагӣ, ба хотири эҳтироми шавҳар, рости гап ба бисёр чӣ розӣ мешавам. ман фикр мекунам ки деҳа нею, мисоли мо ният дорем ки тобистон якҷоя равем дар ҳавлӣ зиндагӣ кунем, ҳамаш бо маслиҳати якдигар, бо хоҳиши Абдулло. баъзан вақт пеш ман тарзи либоспӯшиям дигар буд, ҳозир дигар аст. ҳар чизе ки ба ӯ писанд намебиёд, албатта ба бар намекунам. ҳар чизе ки шавҳар мегӯяд, сухани шавҳарам барои ман қонун аст. ман ҳаракат гарчанде ки новобаста хатогӣ аз ҳамсарам бошад,
ман ҳаракат мекунам ки зудтар ягон чикати дилча ёфта хурсанд кунам. Ҳеҷ чизам ки аз даст набиёяд, ягон дар бало гирифтор шудагиам мағозаҳои фурӯши гулҳо. Занг мезанам, як даста гули зебои хушрӯ равон мекунанд. Хай зиндагӣ бекамбудӣ намешавад. Шуд, гузашт, рафт. Чӣ тавре ки ягон ҷӯбори об омадааст, бехас хошок нест, агар сабр кунӣ бо тоза мешавад ку. Ба ҳамин хотир сабр, таҳаммул иншоаллоҳ ки ҳамаш хуб мешавад, ба ҳам хел мегузарад. дӯстӣ байни зану мард дорад, вуҷуд дорад, чунки ман ҳамин нафарое ки ҳамроҳам ҳамкоранд, ҳамкасбанд, барои ман дӯстанд, бародаранд. Ман фикр мекунам ҳаст, вуҷуд дорад. фикр мекунам ки байни зану мард дӯстӣ пайдо шуданаш мумкин нест. Рӯ ба рӯи ман ягон нафар ягон чӣ гуфтагӣ нест. Дар интернетҳо мегуфтанд бисёртар ҳамун нафарҳоро ҷоеш буд ки соатҳои намедонам 11-12 шаб оз ман як ҷо мебурам мебиём гуфта асабонӣ будам. Фикр мекардам ки ҳамсарам ҳамин чизро намефаҳма, ҳис намекуна. Баъде ки меомадам хашминам, мефаҳмид ки ман ягон кас қатӣ занозан кардам ё хафагӣ кардам. Ҳамаш аз барои дӯст доштану ҳамаш аз барои рашк буд, лекин оҳиста оҳиста ҳамаш бартараф шуд. Инам аввали зиндагида буд. Баъдан мо ҳам одат кардем, ҳамин нафарҳо ҳам тамом шуданд дигар. занозанӣ неву шояд суҳбат карда бошад бо гап, занозанӣ не. Феълу рафторша омӯхтам, ҳар чизе ки хостам ба дилам гуфтам кард. Аз ҳамун чиз ман пайхас кардам ки ин инсон маро дӯст медорад, арзиши дар ҷавоб дӯст доштанро дорад. Феъли хуб дошт, қалби пок дошт, дурӯғ гап намезад. ҳар ҷое ки мерафт барои ман чихе ки гуфтам ки ҳар қадаме ки мезанӣ беиҷозати ман набошад, иҷозат мегирифт. ҳамун ҳар соата ҳар дақиқае ки ман иҷозат медодам ҳамонро мекард. ана ҳамин чизо, ҳамин рафторои некуш сабаб шуд ки ман вая ба қалбум дӯст доштум. ҳамин хеле дӯст доштум ки дигар барои худам бировардам решение ки ман ин инсона интихоб кардагим то абад бояд ҳамроҳи ман монад. Не, чаро ғазабамро меовард? хуб шуд ки ҳамин шартҳоро гузошт барои ман. Агар ман шартҳояшро мисол қабул намекардам, мумкин ки ман то ҳол бешавҳар, беабдулло, бекарашма мемондам. шарт ҳамин буд ки ҳамон одаме ки дар шаҳр калон шудагӣ, ҳама вақт баъд аз кор мерафтам бо ҳамроҳи дӯстонам, дугонаҳоям вомехӯрдем, ягон қаҳвахона мешиштем. дугона боз будам зиёд, ҳама вақт тоқа набудам, 2-3 нафар дар гирдам буд. ва якумин шарте ки ӯ барои ман гузошт, гуфт ки ман ҳамроҳи ту мисол ҷиддӣ шуда метавонам дар вақте ки ту амин кам дугона бозӣ мекунӣ, бас мекунӣ рафта бо дугонаҳо дар тарабхонаҳо шиштан. рафти қатъи ман меравӣ, қатъи ба ё бас мекунӣ. лозим шуд мегирем ҳамроҳамон дугонаҳота, лозим нашуд не. агар ман ҳамин корро намекардам, ба фикрам то ҳозир аввал ман мегаштам дугона бозӣ карда. дуюм шарт, аз гапи гуфтагӣ ман намебароӣ, куҷое рафтӣ аз ман иҷозат мепурсӣ. розӣ шудам ин дам. аввал ҳамхе буд ки як-ду дугонаҳо мегуфтанд чӣ ба гапша мегирӣ, вай ҷиддӣ нестай, ҷиддӣ наметовад, вай гуфти рӯсо як бабникай мегуфтанд, духтарбозай. ба гуфтам ба чӣ бабнико, бояд зан нагиранд, бояд ошиқ нашаванд. вай тия намегирад, ба умед нашаванд. буданд ҳамихе одамое ки зиёд айраҳ мезаданд, зиёд дилама хунук мекарданд, лекин фақат ман ҳамин дили худама гӯш мекардам. ҳамин хел мегуфтанд, вайдам мерасонданд, мандам ҳатто аз тарафи рафиқои ӯ, аз тарафи дугонаҳои ман ҳар рӯз як гапу хабар меомад. то ҳатто шуда буд ки овоза карданд ки гӯё ки хуштоманам модари абдулло куҷои хозгорӣ рафтиян, аллакай фотиҳа кардан. ин чизои мо ҳама ин чизои сабр кардем, таҳаммул кардагиам, ҷояш омадагия гирьям кардагиам, барое ки мо аллакай ҳама медонист мо гап мезанем, мо ошиқӣ дорем. фақат ҳамин чиз зиқ мешудам ки вақте ин занг гирад ман чӣ кор мекунам. ман як чихе гум якумин одаме буд ки ман ҳамхе рӯи рост ҳамроҳаш мисол ошиқӣ мекардам, ишқварзӣ мекардам ки
то туямона ҳама дарак дошт. Хай худованд одами ба сабра дӯст медора, оқибаташ баъда на туи тамошо қатъи во албатта адналюб мешавад. Туф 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 чашм нарасад. хандаовартарин лаҳзаҳо ҳамин аст ки мо рӯзе ки фотосессия мегӯянд, чихе ки расм мегиранд домоду арӯз пеш аз туй, мо як рӯз ё ин ки 2 рӯз пеш аз никоҳамон бояд расм мегирифтем, ба кохи наврӯз рафтем, ба гостиницаи тоҷикистон рафтем, ба чанд ҷо рафтем. дар тақдири мо ҳарду ҳамун 2-3 ҷое ки мо бояд расм мегирифтем маҳкам буд. ҳамун вақтҳо мо бисёр механдидем, мегуфтем ки тақдир моро ҷудо кардан мехоҳад, вале мо баръакс зӯроварӣ мекунем ки якҷо бошем. гуфта ҳамун рӯзо механдидему. ҳамин хел рости гап хандаовар не, аммо дар туй як чӣ шуд ки чанд бор дидам Абдулло дар сари тахт шидаги телефон гуфт. Мегӯям ки нако телефон баъз ма тамошо ку бичихе туймо нағз гузаштасе. خاله هم تماشا دادم و رفیقاش دا جواب دادم پیامک و تبریک کردم. میگم نکن ده همین چیز میفورم. همین خیلی بعض در نظرم خوب گذشت که خودم حلاوت برساده بودم همون سری تخت. نمیخواستم که تلفن کنم. گفتم هازی همین توی ما تست تمام میشه و بعد اسپید میکنی گفتن در تلفن تا. خیلی که در زندگی لحظه های خوش، لحظه های خنده‌آور زیاد است. هر روز با فکرم یک نغمه هر یگان چی می شود که در خاطره ما میماند. وقتی که نسبت من زیاد مهربانی میکند، ونیمانیا یعنی اهمیت دادگم وقتی من خدای نکنه گنجم درد کند سخت احتیاط میکند. امی کار میکند که همون لحظه بعد از چند ساعت من شفا یابم. در حال برای من دارو دسترس میکند، نغز نگاه میکند، نیاز به بیمارخانه رفتن نمیکنم، باور کنید. همین خیلی است. بعد وقتی خوراک خوردندم میتواند که اول من نخورانه بعدا خودش خورد. مسئله رمانتیک بودنش بهت خوبه. همین خصلتاش نقص میبینم. راستی سیر و گشت کردم. البته که خوراکی با مزه خوردم. بعد توجهی زیاد از من توجه. اگر که یک هفته دیرتر شود یگان внимание نتیم، یگان توجهی خوب نکنم، حس میکنم که تابش بولیده میشود. تابش تویست خیره میشود. بله راستی گپ من خودم انتظار نبودم که توی ما همین قدر یک در سطح عالی و شکوه و شهامتش دیگر می شود. این قدر نسبت توی ما آوازه ها می شود. در کجای می رفتی بعدی توی ما گپی توی ما بود. اما چگونه گذشت و همش را مردم می گفتن. قریب 1 سال توی ما در همین تمام اینترنت ها دور می زد. همین خیلی مثل دیگران نیتی خانه‌دار شدن را کردیم. توی خود را روزش را معین کردیم. اکنون من خوب و گنده قریب 10 سال 12 سال در بین شو بیزنس صنعتکارا گشتم. یک جای کار کردیم. خراجات کمتر شد چون که همه تحفه بود برای ما. هنرمندان نیز تحفه اومده بودن از روی احترام همچون همکار گفته. یگانه خراجات ما در طربخانه شد که ما همونم برای پول خوراکای دادیم. بسیار چیزا از جانب طربخانه یک کسرای برای ما تحفه شد. حتی تالار عروسی آرایشی که برای من کردن اینش هم از جانب همون تالار عروسی یعنی شاعر لوکس تحفه شد. ماشینای وای مونده رفتگی زکس هم مونده. عموما قریب همه چی برای ما تحفه بود از جانب دوستا، از جانب همون نفرایی که به همون کارا مشغول هستن. و من خودم هم هیچ گفتم که انتظار نبودم که توی ما اینقدر در سطح خوب میگذرد، اینقدر بزمی زیبا می شود. تمامی هنرمندای بهترین در توی ما بودن. راویان همه بسیار خوب گذشت. حتی شیرینی که برای ما آماده کردن و شیرینی را برای ما منیکینش را ساختن. رسمی منو عبدالله را کشیدن. تا حال و همچون یک منیکین شدگی که در دیگر توی خورسندی ها استفاده میبرند. لیکن مخصوص برای توی ما ساخته بودن.
و همین خیلی شد که من نمیدونم مردم همه انتظاری توی من بود که زیاد مهمانایی که شاید هواداران بودن به دعوتنامه هم زیاد بودن و طربخانه مجبور شد که در پیش دری درآمدگاه محافظ ماندن تا که کسانی که به دعوتنامه هستند راه ندهند و قانون ویرانکنی هم نشود. در استواری عائله نقش مرد زیادتر است. اگر سیاست مرد نباشد ما زنان اگر اختیار در خودمون باشد همه کار در خود ما روا میبینیم، کجای خواهیم میرویم، با چی کار خواهیم مشغول میشویم. سیاست مرد رو دیده راستی من میدونم که مرا مردم زیاد احترام میکنن، دوست میدارم، ولی بعد که من باز توی کردم، بعد که من عائله داشتم، باز فکر میکنم نسبت من با احترام مردم زیادتر شد. برای من مرد باید در زندگی من خود را داشته باشد، یعنی من یا گفتی روسا یا خود را داشته باشد، سیاست داشته باشد، جدی باشد، جای درکاری در خنده، جای نادرکاری در میتواند جدی بودن. راستی همسرم یک انگشترین رو دوست داشت یا اینکه انتخاب کرد نمیدونم، معقول شد، گفت که دستی یک نفر در دیدگیم ماشاءالله نایستگی. من همیشه فهمیدم و دم نزدم، انتظار شدم که 14 فوریه شود همون انگشترین رو گرفته تحفه کنم. من راستی گپ زیاد عطر تحفه میکردم، عطرهای دوست داشته خود را، خوشبوی رو تحفه میکردم و همین سال در روز زادروزش یک ساعتی طلایی تحفه کردم. وقتی که من ساعت را خریدم زیاد آدما نوشتند که چرا ساعت، التماس ساعت نگیرید، این رمزی جدایی است، این خلاص و خلاص. لیکن همش گپمو کار خدا خیر، چون که با فکرم دویم ساعت من توفه میکنم در روزی عشقان. خودم ولی فکرم نکردم راستی گپ خیلی یگان چی میکنم. آخه همه توفه ها را کردگیم دیگه نمیدونم. همین باور کنید برای مرد توفه کردن بسیار قیند است، نمیدونید چی توفه کنید. خیلی برای زنها همه چی هست، برای مردا کمتر دشوار است توفه انتخاب کردن. انتظارم اقلا یگان دستگل. در دوره حامله‌داری هم زیاد به من کمک میکرد. وقتی که حامله‌دار بودم در نزد آشخانه ایستاده نمیتونستم، خودش میرفت عبدالله برای خودش خوراک تیار میکرد، برای منم تیار میکرد، بسیار دستگیری میکرد، مهربانی میکرد، غمخوری میکرد. البته که همسرم خودش آماده میکرد، روزهایی که نمیتوانست از اودش برآمده با سبب حامله‌داریش از یگان جا من خرید کرده میبردم. عموما همه خوراکایی که من خودم تیار میکنم دوست میدارد و کی وقتی که خوراک تیار میکنم استوریز میکنه. تمنیاتی ما نسبت همسرم همینه که خیلی که حاضر با تمکین، با معنی، با صبر، سرخم، خاکسار، زیبا است تا آخرین نفس ما یک جا باشیم و چون این دختر زیبا و سرخم و با تمکین و با معنی، با آبرو باشد. خداوند با ما نصیب بیند یک چند فرزندای دیگر که آرزوی من و همسرم است. همین تمنیات را دارم که یک چند فرزندای سالم باز خداوند نصیب بیند. دیگر همه چی داریم، خدا با شکر. خب من همین سخنایی که در زادروزش گفته بودم که من برادر ندارم در زندگی. پدرم داشتم، پدرم هم از دست رفتم. در زندگی برای من همه وقت در کنارم باشد، در پستی و بلندی زندگی
ҳам барои ман бародар бошад, устувор кӯҳу пушту устувори ман бошад. худованд моро хушбахт кунад якҷоя, боз соҳиби якчанд фарзандои дигар шавем. ман мегӯям ҳама вақт ки ман барвақт шавҳар накардам, ман дер шавҳар кардам. Барои чӣ? Барое ки ман ҳамин қадар вақт марди лоиқи худама намедидам. Ягона дар ҳамин Абдулло дидам. ба ҳамин хотир розӣ шудам ва бошад ки ҳамин интихоби ман хато набошад. То охир мо якҷоя бошем. ман аввал мегуфтам ки мақсади ман барои ҳамин хел галочка қайд кардани дар пеши чашми мардум нест ки ман ҳамин хел шавҳар кардаму дуруст пас бо аз пайи кору эҷодиёти худам шавам. мақсади ман ҳамин буд ки дерам шавҳар кунам, лекин то охир ҳамроҳи ман бошад. барои ҳамин ҳама вақт дар барам бошад дар ҳама ҳолатҳои зиндагӣ. зиндагӣ бе пастию баландӣ намешавад, бе гапу хабар намешавад. ман медонам мо чеҳраҳое ҳастем ки ҳама вақт дар пеши назари одамо ҳастем. баъзан вақт чашмам мерасад, лекин ҳама вақти чашмо аз мо дур бошад. агар якдигарфаҳмӣ бошад байни ману Абдулло, иншалло ки мо то охири ҳаёт ҳам хел хушбахт мемонем, хушбахт мешавем. барояш хай саломатӣ мехоҳам. ҳеҷ вақт худованд дарди сарашро набинам. дар корҳояш бурдборӣ мехоҳам. дар баробари шавҳарам саломатӣ ба аҳлу пайвандон ва тамоми тамошобинон, ба тамоми мардуми азизам, ба мардуми Тоҷикистон саломатӣ бошад, ҳама чӣ мешавад. дӯст медорамта. худованд хушбахт кунамонад. мардакҷон, ташаккур барои даъват. бисёр як шоми хуб, шоми зебо нақш диштем, хӯрокҳои болаззат хӯрдем. писанд омаду хел ба ту? албатта. боз як тӯҳфаи дигар дорам барои ту. хуб, чӣ тӯҳфа? атрҳо аз мағозаи Арома Коко. ташаккури зиёд боварӣ дорам ки ба мардакҷон. ту писанд меояд. албатта, чаро не? қадар атрҳои зиёд. маълум аст ки бисёр атрҳои хушбӯй аст, хушбӯй ҳастанд. бовар чунки дорам ки мағозашам писанд меояд. номаш хуб аст. ташаккур барои тӯҳфаи зебо азизам. арзандаи ҷони ширин. ман низ тӯҳфа дорам инҷо, рақамҳои тиллоӣ барои гуфтугӯи ману ту аз ширкати О-мобайл. ташаккур азизам, саргардон шудем. ки ҳама рӯза метавонем бемаҳдудият суҳбат кунем. раҳмат ҷон. марҳамат. раҳмат азизам. бисёр рақамҳои зебо.